дар толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти хатнон раиси вилоят давлаталӣ саид бо Ван Хао директори генералии корпоратсияи хитоии Датанг дар Осиёи марказӣ мулоқот намуданд. Зикр гардид ки вилояти хатнон бо ширкатҳои бонуфузи ҷумҳурии халқии Хитой муносибатҳои хуби дуҷонибаро ба роҳ мондааст ва таъкид шуд ки муносибатҳои Тоҷикистону Чин дар марҳилаи кунунӣ босуръат рушд дорад. Давлаталӣ Саид зимни суханронӣ аз тақвият ва густариши робитаҳои корӣ бо ширкатҳои чиниро яке аз самтҳои афзалиятноки фаъолияти иқтидори хориҷӣ шуморид ва афзуд ки ба бунёди муносибатҳои дарозмуддат ки ба истифодаи самаранокии иқтидору минтақаҳо мусоидат мекунад манфиат дорем. мо ҳамкориҳои минтақавиро унсури муҳими рушди иқтисоду тиҷорат, ҷалби сармоя ва ҷорӣ намудани технологияҳои муосир медонем, афзуд раиси вилоят. Ван Хао директори генералии корпоратсияи чинии Датанг дар Осиёи марказӣ зимни мулоқот гуфт ки корпоратсияи China Datang ки соли 2002 таъсис ёфтааст, ҳоло ба яке аз бузургтарин таъминкунандагони нерӯи барқ дар Чин табдил ёфта, ширкат дар 31 музофоти Чин ва беш аз 10 кишвар ва минтақаҳои саросари ҷаҳон аз ҷумла Мянма, Камбоҷа, Лаос, Индонезия, Узбекистон ва Сингапур фаъолият мекунад. мо ният дорем ки дар вилояти хатнон корхонаи саноатии батареяҳои офтобиро ки энергияи тоза истеҳсол мекунанд таъсис бидиҳем. Бояд зикр намуд ки корпоратсияи хитоии Датанг 14 сол пайҳам ба феҳристи Fortune Global Eye 500 шомил шудааст ки ин аз натиҷаи кори хуби мо шаҳодат медиҳад. раиси вилояти хатнон Давлаталӣ Саид аз пешниҳоди таъсиси корхона ҷонибдорӣ намудааст, зикр намуданд ки пас аз боздид аз минтақаҳои озоди иқтисодӣ ва дигар минтақаҳо барои ҳалли ин кор мусоидат хоҳем кард. инчунин раиси вилоят таъкид карданд ки муносибатҳои кишвари мо бо ҷумҳурии халқии Хитой дар ҳоли рушд аст ва баҳри тақвият додани истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ ҳамкорӣ хоҳем кард.